ассалому алайкум тамошобинон ва ҳаводорони канали Libos TV. имрӯз мо қарор дорем дар бозори Корвон рияди пажарка барои шумо папленои доинги тоза якмсорта намоиш метем. чибаки ё 250 сомон будан, ҳозир сар мешава а 160 сомон то 200 сомона ҳамиё яъне 50 сомон 60 сомон арзон шидагиян распродажа. барои ҳамин ман хостам ки ҳамиёро ба шумо чӣ кунам ва як бори дига такрор мекунам ки ҷош дар бозори Корвон. якум мо аями куртка сар мекунем ки курткаи женскои гуанжову тоза нархаш 350 сомон то размери 54-56 ҳастай. ин бор нав омагияй навинкай на каседа ки дар корай занг бизана ба дараҷаи оли сабукай моднияй нархаш 350 сомон. баъд гарантия дорад ки качестваш ба дараҷаи оли. ина остиношам хеле современ какагияй аҷоибот фасон. на касе ки 54 пушай марҳамат занг бизанад. и бори гуанжоу тозашай капшон дорай, снимаеши капшон дорад, остиношам современияй беҳад сабукай, баъд качестваш гарантия хатияй. марҳамат шумо чӣ кунед бо баъди ҳамин ҳозир бо ма шумода курткаи кожанкаи каротки барои духтаракора нишон метем. ина марҳамат ина размерҳои калонаш 350 сомон, чиста кожа турецки то размери 56 ҳастай. касе ки мисол мехоҳа марҳамат занг бизана. размери тозаш то 56 ҳастай, нархаш 350 сомон турки тоза. и барои арӯсако, барои духтаракое ки уже 300 сомон. и размераш камтар майдатарай, чиста кожа ба дараҷаи оли. соҳибаш гап задеста ки гарантия метам. и ҳар сол ҳамиёра мефурӯша. ина бора овард уже қариб тамом шидестай. то размери 56 дора. марҳамат арӯсако духтаракое ки кожаи каротки пурсиден ма кофтум ҳамира ёфтам. ана марҳамат дар бораи ҳами папленои якум сорти доинги вишивкадори лавдоман ки 250 сомон будан сезонда, ҳозир ҳамиё 160 сомон сар мешаванд то 200 сомона распродаж кадагияй. касе мегирад сразу бигирад серӯзада ки бо ёра ҷамъ мекунанд, ҷошонда чӣ мезананд, ламираж амхели комбахт амхели чизора мезананд. ина марҳамат 160 сомон сар мешавад то 200 сомона. ё вообще ай дига доинго фарқ мекунад. качестваш ай замину осмон фарқият дора. ай дига доингоам ай дига материалои папленам. ина марҳамат шумо бубинед хушро кадомиш ки маъқул мешавад скриншот кунем партоен, мо доставка мекунем. ин имрӯз ҳаст, се рӯз пас мебинед распродажа имрӯз сар шидай, дига ёра и цена намеёвен. ай соли дига маҷбур мешавен ки 250 сомон бо бигирен амира. марҳамат касе ки мехоҳа занг бизана. чизои оригинали якум сорт 50 сомон 70 сомон арзон. ҳамаям ё ҳами хеле арзон шидагиян. распродаж кардагияй бори навш омагияй. ёра ҳами се рӯз ҳами зур бикаша як ҳафтада дига ё бозорда намешаванд. имена ҳами дукон распродаж кардагияй дар бозори Корвон дим рияд пажарка меоен. тарафи чап ҳами дукон аст. ё рақам надоранд дуконошон. агар ман рақами дуконшона шумода мегуфтам. ҳами пажарка омаден рияди комбахто пурсен материалои қимат ё ҳамуҷа даанд. ин амира мо дар тобистон 250 1 дирам кам намедодам.
این همه آدمی که همینجا سودا میکنه ای 250 یک دیرهم کم نمیدون. اینا حاضی 200 سوم 250 سومش 200 کرده بو 200 سومش 160 سوم. به حد فرق میکنه. ای دیگه پاپلینو ویشیفکادور لاودومانی خیلی مرحمت ختون که اومدیم بینین ای پیش بعد بسیار تون میدونین که نرخی متریال را 100% میفهمین. ویشیفکاشون هم خیلی زرحال بوری کدگیان رنگی کامبخت بوریانده خیلی میبینی حیران میشه. کسی که در کانال ابونه نیست مرحمت ابونه شین. کانال ما با 10,000 نزدیک اومده. 10,000 کشید. ما یه رولی که دیگه میکنم برای شما پیشنهاد میکنم برای گرفتن کنوپکه برونزه. مرحمت подписаться سکنین. کسی که در کانال مهمونه تا ویدیوهای آینده پگاه یه ویدیوی زور میشه مرحمت پگاه تماشا کنین. باقی سربلند باشین در پناه خدا باشین تا ویدیوهای آینده.